Инаи мошино ҳамаша инами ака ҳа. Бародаро, инами мошино ҳамаша мо, ина худо ба шукр, якта, дута, сета, иҷа разни мошино, не ки мо як нарх барои канали ами Автолайф, барои подписчико, бародаро, 110 ҳазория хеле 110 гуфта наместем, 103, чорай, панҷай, любой цена, ами 100 боло биёен, як муомила кунем, метем. Э, бачаи нарх ку ягон ҷо намеёбӣ. Тайёр мошиноай. Панҷ грандиор. Хуб, ина Каролай чор, Карола се, Лексои ес, ана Хундаю Аванте, лабои навад мошина. Ина солҳои навам 2014 дорем ва 614 ҳазори да метем. Номеро ака ҳастай, занг мезанед, иншолло ки ай номи Автолайф гап занед. И бародар нархҳои Мо фақат бароям Суроба кор мекунем. Саломат бошед. Саломат бошед. Нархҳои арзон Гап метавонед. нест. Ассалому алайкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфта. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз рӯзи шанбе, қарор дорем дар мошинбозори Душанбе. Ачкира ба хотире ки гармаи ҳаво, ба ҳам хотир мондагиам. Беҳтарин мошино мешава, максимально лайкҳо қа дастгирӣ мекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шав, то аз нархи наво ҳама рӯза бохабар шавем. Ва дар магазини Автолайф беҳтарин чехолу, полику, палатка ва аксессуар овардагим. Доставка барои подписчиро хитон медонем ки бепулай. Касое да ки чехолай, палаткаи дар кор мешава, ватсап да бинависонед, шо доставка мекун, мерава. Инаи мошино аде ҷабиё, бачаи ҷабиё, инаи мардаи хуба шинохтен. Ассалому алайкум. Э, ҳар рӯз ҳам корш, бародарҷон, мошинои нав меёра. Шо на десета Карола, Карола чора, нархи арзон қати. Ина Карола сеяни дора. Ин чанд ба сол? 2011, 2011 Карола се, бародарҷоно, объём мотори 1.8. Хуб, ҳуҷҷат ҳамаи чиз дора. Чанд сум нархиш? Вай Кароли пештаранги фикр накунам, вай 85 ҳазор, 83 ҳазор фурӯхтем. Ура фурӯхтен, рафтани дигар охи? Дигар. Чанд сумаи? Ия 110 ҳазор датем. 110 ҳазор. Иншолло бо харидори конкрет набоша, муомила дора. Биё, як бор нишон те салону шахшро дарош. Ова, ова. Хуб, люк, ина кондиционер, автомат, салон сиё. Дидем, бародарҷоно. Ҳамҷа баъд поён да VIN-код чам нишон те. VIN-кодши ҳамҷа ё? Ҳамҷа баъд бисёрш мегам, VIN-кодам нишон та. Салон шам гарин тоза, бародарҷоно. Газ ҳам дора, бензин ай? Куҷо мерай? Эй, чӣ кор мекунӣ, хона мерай? Зиқ мешам ман дар ҳамин бозор, одам набошам, ман зиқ мешам. Э, хай, пага дабо мешава. Ина, бародарҷон, бо як пешам бием мошинчаро. 110 ҳазор, харидори конкрет набошам. Ина Карола чор, 2015, як гашта, як гашт. На нархи арзон хат, як бор салон шан шон те. Коробкаш механикаира. Свет чам, свети зура. Чанд сум асада? 110 ҳазор мошина. 110. Дидем, бародарҷоно. Чехол, пухол, заги, полик ҳама чи дора. Наружный мошинча ягон кор надора. 88 41 388 номерои соҳиби мошина. Биинҷа як тайга Лексуса. Комура? Ҳамаша 110 ҳазори мол, 150, 103, ҳамаша любойша выбор кунам, мегирам. Марҳамат, ина хундаи Соната, бародарҷоно, солос 2010 буд, солаш 2012, бародарҷоно, объёми мотораш дай, бензин, нархша 110 ҳазор гуфтеса, панорама дорай. Хуб, чорта баллона, ина диско шайдем. Ина галагинои таш. Хуб, бесключевой дора. Салонаш. Хуб, салон сиё. Сиденье лифт, обогрев, старт стоп, ҳама навош қоидави кор мекунад. Ин агаи тараф намедонем, бародарҷон. Ин аз спойлери қафош, так. Ҳамаш задаги қоидави карги. Ин агаи тараф ҳам бинеш, бародарҷоно. Хуб. Э, ҳуҷҷат ҳам доштак? Яксола ҳуҷҷат, утил, ҳама чӣ дора. Так, 110 000, харидори конкрет набошам, муомилаи нағз дора. 88 41 388 номерои соҳиби мошина, бародарҷон. Ма панорамаи И кадом сола? 2011. 11, ин тамоми чӣ дора, бо задни ва ё ҳама чӣ. Да ё ду, се объёмаш? Объём се. Чанд сими? Се бензин, 115 мегӯям, савдо мешавад. 115 000 савдо мешавад, бародарҷоно. Ҳуҷҷат, тонировка дора. Ина саломаш. Тону якир задни худ ба ҳамаш кушода мешавад. Старт-стоп, хоб, ҳама наврота дора, бародарҷон. Ина панорама будааст. Хоб, ин агар пешам бине. Хоб, касои дар маъқул мешавад, номера караимону метавонед занг бизанед, иншоалло ки бо муомила мекунад. Так, 88 41 388, Хундай Грандеор. Ина камераи пеша дидем. Полный. Задний Чувствитель, ҳама камера. чӣ дора. Парктроник, ҳамаш. И К5 амахта? О, подписчикои ту ман та омада бурдеса, ман ду та шуд бурдеса. Ина, мошалло. Яка нархҳои мошинош дастрас, ҳар рӯз мошинои нав меорад. Ина К5 дидем. Соли 2012, объём моторуш д. Корейский вариант ҳам дора, ягон ҳуҷҷат пуҷҷат? То декабра ҳуҷҷат дора ё я 2 моҳ дига тонировка. Хоб, 2-3 моҳ дига тонировка дошта, то декабра ҳуҷҷатҳо, бародарҷоно. Чанд сими нархи? 5000 мешдигиш. 105 000 мешидагиш. Куваду панорамоша. فقط بابا اینوش میزنه. Полный фула комплект ҳамаш. К5 як салон шамегум, салон як тамошо кунем, бародарҷоно. Хоб, монитори Андроид, ана хеле салон шуда, хеле панорама дора, бесключевой, ҳама наводш қоидаи кор мекунад. 105 000 мешидагиш. Ага, хафо ҳам биде. Хуб, кадомеш ки маъқул мешавад, занг мезанед, накард барои шумо маълумоти бештарам метаҳам. Так, марамат, ина, бародарҷону, Хундай Туксон, солаш 2014, мошинча вагон, объём д, дизели турбо. Яка мега нав маслаша алиш кардем, ҳамаи наврота дора. Марамат, тамошо кунем, ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем. Касои да маъқул мешавад, номеро яка ҳаст. Ина чор баллона. Хоб, корейский вариант, бесключевой, салон сия, кожаный салонай. Хоб, мультирули дутарафа дора, ина монитор Андроид. Хоб, коробкаш автомат. Диди? Хоб, яъне шебиу дахча меқапа, такаю шапакош. Ама навоз қоидавия. Ин тарафа ҳам ин аст, баробар. Чанд пар аз худ дора мотораш? Ай, хужан то ҳамза 19 литр хурд. Кам худа як. Ҳама чиз пайдо. Срочно фурӯшӣ, нархш, бародарҷоно, 130 ҳазор сомонӣ. Харидори конкрет набошад, иншолло бо муомилаи нағз мешавад. Номро якара мемонам, занг бизанед, метавонед хайбе мошина бо айпешам бигин, бибинен, усто қатӣ ҳамаш мегӯяд, хеле қоидаве, нав масъалаша ҳалиш кардия. Ягай тарафам бинеш бо. Диди? Кожошам нави хушрӯ, мошинча мақсад бекамди. Ягай тарафа бинен, старт-стоп, монитори Андроид задагиай. Обогрев сидений. 130 ҳазор муомила дора, номеро ака. Хоб, 918 14 06 08 номерои соҳиби мошина, бародарҷон. 2WD будааст, бу 2WD. Марҳамат, бародарҷоно, як тайга Кемри д, срочно фурӯшӣ, Европа, соли 2011, объём моторш 2,5, гибрида. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация, ҳама чӣ дорад, чор баллон нав. Так, салоншам мегирам, салоншам як тамошо кунед. Ина бесключевой дора. Люк, кондиционер, яхча, монитор Андроид, мультируй ду тарафа, чехол, полик, ҳамаш қоидавия. Дидӣ? Так, инаҷа VIN-код чай барои проверка, агар ягон кас бихоҳад, наметонем проверкаш кунем. Салонаш бигем, хеле молочный, торика, ширчоӣ айда. Нагар хафо бинемеш. Э? 118 000 сомонӣ нархш. Номрои соҳибша мемонем, занг мезанем, барои шумо маълумоти бештара метаҳем. Ягон кор надора мошинчада. Тарафам я қафоша. Хуб, старт-стоп, ҳамаш қоидавия. Хоб, номрои соҳибшо мемонам, дар болои видео мешава, бародарҷоно, занг бизанем. Иншолло, ки муомилаи нағз мешавад, то 110 тара мумкин битан.